ассалому алайкум апу ва хоҳарони азиз ва модарон. мо иҷо мақсад бор дорем, на мақсад дорем ки арзонтар када метонем. Кадоме ки шумо да маъқулай марҳамат кунед ба дарвозаи панҷум бозори Корбон, панҷум шашум Риёд. Ба ин тараф ворид шавем. Ина номеромонам дар рӯи экран ҳастад. Наёфтем моро ба рақамҳои телефон меёбем. Ина мегзарем ба нархномаи попшӣ. Иҷа попшӯи нав дорем ба ин фасли ҳозиртараку ҳами ханитари тирамоҳина. Ина борои нағзи качествои нағз дорем. Кадомеш ки шумо дар лозимай мо метонем ки гап занем. ин ҳами ҷа нархошая тата бигем. Ё 150 сума, 130 сум мешавад. Ина ё 170 сума, ина сета 170 сума, 140 мешавад. Ина ё 170, 180 буд, 140 аптов шидаге. То ина инҷа тамом навои фирмаи ҷипинганда, оригинало Туркиё. Моделои нағз, качествои нағз дорум. Ҳамҷа то охира Риёдо вариантҳо ҳаста. Борои нағз, качествои нағз, виброи нағз қаризадаги. Ва иҷа бо ҳаста не ботинкои нав XL. Ина ё фасона, ё оригинала. Стилои нав. Нархномаш 170 сум бо хулосаки муомилаи нағз мекунем. Иншоалло бо гап мезанем бораи нав. Даставка шад, даставка бурда мерасонем. Мақсад бояд нархи муфид мерасонем. Иншоалло. Худо хоҳад. Иҷа бояд ҳамаи качество, ҳама стилоша, ҳама намудош ҳаст. Кадомеш ки шумо дар чизе ки инҷа дар навор ма гуфтем ҳама амино занона. Ҳама амино занона бо инаи моделош ҳаст. Инаи модело ҳаст. Инаи бақлашко, инаи ҳаст. Мақсад удобни туфли новинки ки ҳозир пӯшида мешавад. Ҳозир ҳами пӯшида мешавад. Иҷа бо ҳаст, бо инаи бо инаё ҳаст. Мақсад Алмак, фирмаи Алмак дорем, оригинали тоза турецки стил. Инаё ҳастанд ҳамашон. Ина моделошон дадороншон ҳамашон ҳастанд аге турецки. Ино ҳамаш макасинка. Макасинка, ҳамаи макасин туфлия. Ҳоҷа дорем қисмои тапочка ҳаста. Иҷа тапочкаи нағз дорем. Кадом стилое ки маъқула ҳамаш ҳаста. Кадомеш ки шумо мо чанд сум тапочкона? ин тапочка 160 сумай. Мақсад арзон ина ёш се таи дига дорем. 90-80 метон. Ина таи дигаш ҳам 160, 140, 130 аптови кадом метон. Ина ё бо дорем. Борои нағзия наборда бигирем. Иншоалло борои шумо патичка пеш тамошо кинем бинем. Иҷа чанд та нусхаш бидай? Нусхаи нусхашон шуданида бо пошна баланда кош бидай. Кадомеш бо ина иҷа барои тирамоҳина ина ду таи дига фасон кадагем да. Мақсад кадомеш ки маъқуле. Мақсад маъқуле. Я муомила мекунем. Ина иҷа бо ҳастаи макасинои нағз качествои нағз када мондагем. Барои модарони меҳрабон. Кадомеш шумо ки маъқул шид на марҳамат кунем ба точкаи мо ворид шавем, ба сайти мо ворид шавем, мақсад тамошо кунем. Кадомеш ки шумо да маъқулай, ина ём ҳаст. Кадомеш ки шумо да маъқулай, мақсад я нархнома мекунем бо нархи арзон. Шумо да дастрас мекунем. Ина ин моделои нав дорем, ба не моделои нав дорем. Турецки стило, ҳамаш ҳаст, эмблемаш турецки, ина нависондагӣ хишон турки. Имзош қатъи ҳамаш ҳаст. Кадомеш ки маъқулай ҳаст. Инҷа доставка бесплатна. Ҷои наздик бесплатна, ҷои дуртарако хая камтон фикри муомила кунем. Я фикри морам бикунем. Ини баландош чанд ина? Ин баландо пештара дар навор омада буд, не ки моделои наваш нав омадагианда иҷа. Ина моделои нави туркӣ дорем. Моделои наваш ҳаст, ҳамаш кадомеш ҳаст. Маъқул гап мезанем. Баъд иҷа ами стиле ки шумо ба саночкара ки дар навор гирифтем, иҷа бо туфлиои наваш омадаги. Иҷа туфлио дорем бояд. Ина туфлиои нав омадаги. Ин туфли навона бо туфлио ҳама бори наванака. Ина иҷа баъд ҳаст акая дақа шумо дида метавонед. Туфлио ҳаст. Моделои нав омада. Ё моделои нав 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 намуд модели нав. Ина иҷа бо навтаракои турецки тоза. Ин хитояи 7 намуд пештара. Ин 5 намуд дига турецки тоза. 250 сомон фурӯша. 250 фурӯша фирми об 250 фурӯша. Нархи донаш. Барои шумо да арзон кадом мешавад. Ина шумо тамошо кинем бинен, ай ҳам магазин даставка ҳам дорам, даставкаш. Коробка ҳам дорем, аптови ҳам дорем, ҳамаш ҳаст. Кадомеш ки шумо да магазин салона бина ҳамаш ябуд.
یا نوار بگیریم مو کم تا نگاه کنید شما ببینید اینجا مغازه کالونای انشالله بود اینجاش هم خیلی چند بچه‌ها مغازه‌ش بیا خالدو خواهی جرم درو یا ما شاید خدمش زنگت بزنم اینا هم کی؟ گرف کمی برو اینجا نامداشتگیش کدومه اینم نه همش بوری نوانکه همه اینم نه بوری نوانکه اینم کدومش که شما معقوله همش داره اون چیزایی که با نوار گرفتیم این طفلی که با نوار گرفتیم تورگی و بازیکن تو پیشترک اینا با نقصهاش بستانوچکوش هسته مقصد این بستانوچکوش هسته نقصهاش بستانوچکوش هسته او طفلی که گفتم اوزی ترکی ترکی قیمتو اوزی اگر خط ترکی قیمتو اینه بستانوچکوش турецкий то стилой нав пешхуйшам дорум асози сезони пешхуй неста пешмахкамай ин сезони пешмахкамай туфли нав дорум туфли нав дорум стилой нав арусона барои шиколит барои ҳамин чизо